анаме проектуш проекти хонаи беҳтарина бо ғишти пухта бо нархи ҳозира хайр аз худаш бисёртар аю неки проекти хуба. салому алайкум подписчико, салому алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, яъне як проекти беҳтарин мешавад. ҳамун проектамо разходша аз 0 то бучаша ҳисоб кардагем бо ғишти пухта бо нархи ҳозира, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамро мо ҳисоб кардагем аз 0 то охирша. амрӯз мо ба шумо ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунед. ин як бор сурати ҳамун хонаро бинен. чӣ хеле ки диден ҳамун сурата ин ҳамин хонаро мо полни расходша буровардагем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор дидем бародаро, анаме проектуш проекти хонаи беҳтарина хайр аз худаш бисёртар аю неки проекти хубай 14 дар 10, яъне мегӯм ки инҷа 2 метр навес дора. основной фундамент 14 дар 8, 2 метри дигаш навес шачхеле диден хонара мисол пеш навес дошт. анаме проектуш бародаро 4хонагай як калидор дора, на дари главни медрои калидор 1.80 ба 6.40. ана дарои ду хона ай ҳаминҷа мешава, ай калидор мешава 5 дар 3 ани ду хона. ана ду тарафада хонаи дароз мешава, меҳмонхона, мисолаташ меҳмонхонаи мужской мешава, таш меҳмонхонаи женский. меҳмонхона 3 дар 7.20 чхел дидестен, ҳамаш размерош ҳаста, чотка ҳамаш кашидагия. ҳамира бародаро мо ҳамаша расходша аз 0 то бучаша ҳисоб кардагем, яъне ба ғишти пухта ҳисоб кардагем. ғишти пухтара 1.5 рад ҳисоб кардагем стенаша. расходаш камтар калонтараш дигай неки проекти хубай. амрӯз мо гап мезанем чанд сум расход шидагай ҳамида. ҳамаша бо гап мезанем. ана расходи фундамент 69 аз 8 пагони метра 70 дар 40 рехтагиан. ане наи 2 метре ки мисол дар инҷа ҳаста бо ина пеш да фундамени отдельно барои навеса ира мо ҳисоб кардагем. мо фундамени основноиша ҳисоб кардагем, яъне 69 аз 8 пагони метр шидагия. расходи фундамент ана семент 75 халта мерава, 43 сомони сементи 500, яъне моҳир беҳтарин сементаи дар Тоҷикистон 3225 сомон мешавад, яъне 75 халта 43 сомони 3225 сомон. арматур барои армировать кардан бародаро 70 дона мерава. арматури 14 мо ҳисоб кардем 25 сомони дар Тоҷикистон 1750 сомон мешавад. ана санг 3 камаз дар даруни фундамент мо ҳисоб кардем 400 сомони 1200 сомон. ана шебен 1 камаз 600 сомон, қум 2 камаз 300 сомони 600 сомон, сим 10 килограмм барои армировать кардан 15 сомони 150 сомон. ин чӣ маҳсулоте буд бародаро дар даруни ҳамон фундамент расход мешавад. устопули 1 пагони метри ҳамонро 30 сомони мерезанд, яъне рехтагиан 2094 сомон устопули ҳамун фундамент шидагия. ин чӣ расходе ма ҳисоб мекунам бародаро дар ҳамун хона расход шидагия. общий расходи фундамент 9619 сомон фақат дар фундаменти ҳамин хона расход шидагия.
ҳозир расходи стенаша мо ҳисоб мекунем бародаро. Видеоро бо диққат тамошо кунен, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. расходи стена бо ғишти пухта 1,5 ряда, баландиш 2,70, ғишти пухта 26,000 дона меравад. яъне ғишти пухтаро ман нархи ҳозира қатъӣ ҳисоб кардам. 0,65 дирам 16,900 сомон ғишти пухтааш мешавад. аз семент 85 халта меравад, 43 сомони сементи 500 ки гуфтум, ҳаму 85 халта меравад, 3655 сомон. тол 3 рулон меравад, 70 сомони 210 сомон. сетка 4 рулон меравад, 200 сомони 800 сомон. қум 3 камаз меравад, 300 сомони 900 сомон. ин фақат расходи стенаи бародаро. устопули як ғишти амура 35 дирами чиндагиян, 9100 сомон пули устопули шидагияй да ҳаму хона. ин маҳсулото ҳамаш фақат дар стена меравад. общи расходи ин стена бародаро 31565 сомон фақат дар ин стенаш расход шидагияй. ана расходи киришаша гап мезанем бародаро. расходи кириша дар хонаи 14-10, яъне болои навес қати пӯшондагиай киришара, киришаи мансарди пӯшондагиай ҳамура мо 14-10 ҳисоб кардем. 2 метрам болош кириша шидагиай, ҳамура мо ҳисоб кардагем. тахта барои болои девол 8 дона айтаи дастакон местад, 6 метр 0,25 барош 15, 45 сомони бародаро 360 сомон. ана тахта болои девони дастако бародаро 50 дона меравад, 6 метр 0,50 барош 15, 100 сомони 5000 сомон. тахтаи чорни бародаро боз ман навороша мемон, мисол тахтаи чорнира чихе задагиян, шофоша кам мондагиян, 240 дона рафтагияй. тахтаи 6 метр 0,25 барош 7, 20 сомони як донаш 4800 сомон. тахтаи стойка барои кириша тайёр кардан, мисол карават тайёр мекунанд, чӣ мекунанд, барои ҳамун мансар тайёр кардан 60 дона меравад, 6 метр 0 сараковка барош 15, 85 сомони 5100 сомон. рекаи падшифер бародаро 65 дона меравад, 6 метр 5,5, 30 сомони 1950 сомон. чӣ кардем бародаро киришара шифри тоҷикӣ қад задагиян, шифри азбисни шифр қад задагиян, 140 дона айму шифр рафтагияй, 50 сомони 7000 сомон. яъне шифри тоҷикӣ беҳтарин шифрай дар тоҷикистон. 50 сомай нархош 7000 сомон фақат шифр шидагияй. тахтаи таи стойка бародаро мисол таи навес да задагияй, мисол 2 метр ки баромдагияш 20 дона рафтагияй, 6 метр 0,25 барош 15, 45 сомони 900 сомон. мех бародаро общий мех 20 килограмм мо ҳисоб кардем дар ҳамун кириша, 120 мерава, 100 мерава, 70 мерава, 10 сомони нархош фарқ надора, 200 сомон пули мех мешавад. устопули бародаро як шифирамура 30 сомони задагиян. устоҳо яъне ҳамаш тайёр мекунанд, рамкара тайёр мекунанд, ба шифра мезананд, аз рӯи шифр устоҳо пул мегиранд. як шифирамура 30 сомони 140 дона шифр 4200 сомон устопули ҳаму кириша шидагияй. общи расходи ҳаму кириша бародаро 29510 сомон дар ҳаму киришаи ҳаму хона расход шидагияй. ҳо чӣ хел дидем сурата, мисол киришаашта чӣ хел омадагияй, мисол ҳамаш ҳастай. бо видеош ҳозир мемонем бародаро, ҳамаша мисол нишон додагияй, киришара мисол стена чӣ хел омадагияй, ҳамаш ҳастай бародаро. общий расход ами хонаро мо ҳисоб кардем. мисол фундамин стена киришара общий расходаш 70694 сомон сумми тоҷикӣ қати расход шидагияй. ана 54957 рубли русӣ мешавад. ами 70694 сомон 54957 рубли русӣ мешавад. ба доллар бародаро 7288 доллар
дар ҳамин хона расход шидагия. ана бо мисол видеоша мемонем тамошо кунем. Мисол хона чӣ хел омадагия. бо касоне ки проект маъқулай бародаро, номерои имо WhatsApp дар описании видео мешавад. дуроен нависен. агар видеои мо ба шумо маъқул боша, ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед бародаро, касоне ки подписатсия накардагиян. дар канал подписатсия кунед, лайк монен, аз видеои ояндаи мо бохабар бошен. хай то видеои оянда.